таваллути тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии радио Озодӣ аз шаҳри Прага тақдим мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Дар барномаи хабарӣ 1 феврал ин мавзӯъҳоро дорем. додгоҳи олии тоҷикистон муҳокимаи раиси ҳизби маншудаи наҳзати исломӣ Муҳиддин Кабириро дар ғайбаш шурӯъ кардааст. нисбати роҳбари ҳизб парвандаи ҷиноятӣ тафтиш гардида мавриди баррасӣ дар суди олӣ қарор дорад ба таври махфӣ. ормон амалӣ мешавад. Ширкати масъули бунёди нирӯгоҳи Роғун ваъда дод ки дар моҳи ноябри имсол аввалин чархаи он ба кор медарояд. ва рангбину ҳолпурс даҳо корманди собиқ ва акнун бознишастаи Тоҷик Азод муддатҳост ки наметавонанд маоши худро аз ин корхона бигиранд. دیگه همون رفتنی هم طرف زواد باور که پای آدم نمیکشه که طرف زواد بره. ба шурӯъ мекунем аз хабари муҳим. имрӯз Сооронбой Ҷэймбеков, президенти Қирғизистон, ба Душанбе омад. ин сафари нахустини расмии ӯ ба Тоҷикистон пас аз интихобаш ба мақоми раиси ҷумҳур аст. таи сафари дурӯза мулоқоти Ҷэймбеков бо Эмомалии Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар мадди назар қарор дорад. интизор меравад ки зимни дидор сарони кишварҳо равобити дуҷониба, амнияти минтақа, ҳамкориҳои иқтисодиву энергетикӣ, тиҷорат ва роҳҳои иҷрои таҳрик Каса Ҳазорро баррасӣ намоянд. гуфта мешавад масъалаи ташхиси марзи ду кишвар, хусусан роҳҳои ҳалли қитъаҳои баҳсӣ аз мавзӯъҳои аслии гуфтугӯи Эмомалии Раҳмон бо Сооронбой Ҷэймбеков хоҳад буд. Тоҷикистону Қирғизистон аз 976 километр марзи муштарак то имрӯз нисфашро таъину аломатгузорӣ карданд, вале мушаххас набудани хатти марз ва аломатгузорӣ нашудани он борҳо сабаби моҷароҳои сокинони манотиқи марзии ду кишвар шудааст. додгоҳи олии Тоҷикистон ба таври ғоибона ба муҳокимаи парвандаи Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ шурӯъ кардааст. дар ин бора Шермуҳаммади Шоҳиён, раиси додгоҳи олӣ, рӯзи 1 феврал хабар дод, аммо нагуфт ки Муҳиддин Кабирӣ мушаххасан ба чӣ айбдор мешавад. ҳизби наҳзати исломи тоҷикистон ки бо ҳалномаи суди олӣ фаъолияти ин ҳизб қатъ карда шуда ҳамчун ташкилоти террористӣ эътироф карда шудааст, нисбати роҳбари ҳизб парвандаи ҷиноятӣ тафтиш гардида мавриди баррасӣ дар суди олӣ қарор дорад ба таври махфӣ. яке дар фаъолони ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ ва Муҳиддин Кабирӣ барои ташкили ошӯби соли 2015 дар Душанбе муттаҳам шуданд, иттиҳоме ки Кабирӣ онро рад мекунад. Муҳиддин Кабирӣ беш аз 2 сол аст дар берун аз Тоҷикистон қарор дорад. соли гузашта бар асоси як тағйир дар кодекси мурофиавии ҷиноятӣ додгоҳҳои кишвар ҳақ пайдо карданд ки афроди муттаҳамро дар ғайбашон маҳкум намоянд. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. пажӯҳише дар Тоҷикистон нишон додааст ки аксари занони ифротгаро бо ҳидояти шавҳаронашон ба Сурияву Ироқ рафтанд. тибқи оморҳо тақрибан 200 зани тоҷик ба кишварҳои ҷангзадаи Ховаримиёна рафтаву баъзе аз онҳо дар сафи гурӯҳи Давлати Исломӣ ҷангидаанд ё зани ифротиён шуданд. дар бораи сабабҳои ба ифротгароии хушунатомез рӯ овардани занони тоҷик ҳамкорам Тоири Сафар бо Анна Матвеева, яке аз муаллифони пажӯҳиш, суҳбат кард. Женщины уезжают не только из Таджикистана, но они уезжали и из других. дар умум ин як тамоюли глобалӣ аст ва занҳо на танҳо аз Тоҷикистон, балки аз кишварҳои ғарбӣ, аз ҷумла аз Бритониё ба Ховари Миёна рафтанд. Тоҷикистон бо он фарқ мекунад ки дар муқоиса ба дигар кишварҳо занон аз Тоҷикистон бештар рафтанд. вале набояд гуфт ки ҳамаи онҳо ифротӣ мешаванд. бисёре аз занон наметавонанд ба ифротӣ шудани хонавода ва шавҳарон муқовимат кунанд. онҳо мекӯшанд оилаашонро нигаҳ доранд ё намефаҳманд ки куҷо мераванд. баъзе аз онҳо фикр мекунанд ки шавҳарашонро ба хориҷа мебараду онҷо хуб зиндагӣ мекунанд. заноне ҳастанд ки мехоҳанд мушкилоти зиндагиашонро ҳал кунанд. дар ҷустуҷӯи ишқ ҳастанд ё шавҳар меҷӯянд, ё дар хонаводаи худашон ё шавҳар муносибат хуб нест, ё қарз доранд ё дар вазъи ногуворе қарор гирифтанд. ба ҳамин сабаб онҳо тӯъмаи осони онҳое мешаванд ки ба ҷазби афрод ба доиш машғуланд. айни замон ҳастанд заноне ки дониста ба ҳамин роҳ рафтанд, худашон ифротӣ шуданд, фаъолона ба ҷалби аъзо ва гурӯҳҳои ифротӣ машғуланд. аммо ин тамоюл дар Тоҷикистон нав аст. Этот феномен достаточно новый. اساساً کدام گروه زنان به سوریه و عراق میروند؟ مردم شهر یا روستاها؟ Больше из города или, я бы сказала, такой
асосан мардон ва занон аз шаҳр ва манотиқи наздик ба шаҳр ба чунин роҳ рафтанд. аз шаҳрҳои хурде ба мисли шаҳри ваҳдат ки дар наздикии душанбе ҷойгир аст. занони он минтақаҳое ки он ҷо бозорҳои серодам вуҷуд дорад, мардуми зиёде равоо мекунанд, бештар ба ифротигароии хушунатомез рӯ оварданд. дигар бахши онҳо занон аз он минтақаҳое ҳастанд ки он ҷо одамон якдигарро кам мешиносанд, ё ки занони он маҳалҳое ҳастанд ки ба осонӣ дар он ҷо гум мешавед ва мардуми миллатҳои гуногун онҷо равоо ва зиндагӣ мекунанд. дар деҳот ки интернет кам аст, ҳама якдигарро медонанд. ифротӣ шудани занон кам дида мешавад. айни замон набояд муҳоҷирати кориро фаромӯш кард ки дар ифротӣ шудани занон нақши умда мебозад. Люди туда-сюда из разных других стран. шакли комили суҳбат ва тафсилоти пажӯҳишро имкон доред дар вебсайти мо cw.ozodi.org бихонед ва тамошо кунед. раҳбари ширкати салини импреҷило ба раиси ҷумҳурии тоҷикистон ваъда додааст чархаи аввали нирӯгоҳи роғунро рӯзи 16 ноябри имсол ба кор медароранд. пиетро салини рӯзи 31 январ бо эмомалии раҳмон дар душанбе дар ин замина мулоқот дошт. ин ширкати итолиёвӣ масъули сохтмони нирӯгоҳи роғун аст. 29 октябри соли 2016 бо ширкати президенти тоҷикистон маҷрои оби вахш баста ва бунёди садди обанбор шурӯъ шуд. сари чамбари булдозер шахсан эмомалии раҳмон нишаста дар оғози корҳои сохтмонӣ саҳм гузошт. нирӯгоҳи роғун ки аз 6 агрегат иборат аст, ба гуфтаи мақомот дар сурати пурра ба кор даромаданаш то 17 миллиард киловаттсоат нирӯи барқ тавлид хоҳад кард. ин миқдори барқ на танҳо барои истифода дар дохили кишвар, балки барои интиқол ба минтақаҳое дар Афғонистону Покистон ҳам кофӣ хоҳад буд. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Тоҷиказот замони азимтарин корхонаи истеҳсоли нуриҳои минералӣ ки чанд сол ба ин сӯ ба қавле аз даст ба даст гузашт, тирамоҳи соли гузашта ба чиниҳо супорида шуд. аммо дар ин гирӯдор даҳо собиқ корманди ин корхона ки ҳоло бознишаста ҳастанд, натавонистанд маоши чандсолаи худро бигиранд. онҳо мегӯянд ҷавонияшонро ба кор дар Тоҷиказот бахшиданд ва ҳоло дар синни пирӣ рӯ ба раҳми худо монданд. Мумин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. دیگه همون رفتنی هم طرف زاوت باور که پای آدم نمیکشه که طرف زاوت بره. بوری قربانوف با اشاره به سوی کارخانه تاجیک ازاد این گپ ها را می گفت. او از سال 1971 در آنجا چلانگر بود. حالا کسی است که از آنجا بعد از نفقه برآمدنش زیاده از یک سال شد 7000 معاش مانده اش را گرفتن نمیتواند. زیاده 45 سال در همین زاوت مهنت کرده و آمده در عین سال سال بلند پیران سالگی اکن چی بگم یک اکن هیچی گفتن هم داخل چی نمیتونم گفته. کارخانه تاجیکازاد را که بزرگترین استحصال کننده نیروهای مینرالی در تاجیکستان است، سال 2001 میلیاردر اوکراینی دیمیتری فیرتاش 75% سهمیش را از دولت خرید و سال 2014 باز دولت در یک بحث دادگاهی سند خرید و فروش را بیکار نموده آن را ملی کرد. در این بین 600 کارگر بر رخصتی بیمزد فرستاده شدند. سال 2015 با 360 میلیون سرمایه تاجران چینی صاحب ملک اساسی آن شدند و به نیروهای آسیا تبدیل نام کرد. وعده هم همین بود که کارگران از رخصتی بیمزد بازخوانده می شوند. بر طبق سازشنامه قرضهای کارخانه را باید دولت می پرداخت. 2.5 میلیون سامانی قرض این کارخانه معاش پرداخت نشده کارگران است. ایدیمت عبداللهف در شرکت نوریهای آسیا مسئول محافظت مهنتی کارگران است و زیاده از یک سال می شود با عرض و درخواست کارگران بیمزد مانده مشغول است. هستن کارگرانی که مبلغشون کلان کردن 8000 هم 35000 هم 15000 هم همون کارگرانی که سبب موزیمت گرفته نتوانستن بسیاری همون قریبی در کارخانه ما حاضر کار و فعالیت کرده شدن. رحمان علی گدایوف 22 سال در تاجیکازاد کار کرده است. باید نفقه امتیازی بگیرد. با او گفتند بر طبق مقررات نفقه او را باید تا 10 سال کارخانه بپردازد. میگوید 2 سال باز مبلغ نفقه اش را نگرفته است که در مجموع 11000 سامانی را تشکیل می‌دهد. خود مراجعت کردیم هم داومی هم خطی با حکومت شهر سربند. خیلی گفتند که ولی بعد میشد نکردن فهمیدم که کی میشد. رحمان علی گدایف میگوید 10 فرزند دارد. یک چند نفرشون در اداره‌های دولتی کار میکنند. تامین روزگار بر عهده آنهاست.
حالا دیگر شکر برداشتنی آنها دارد. барномаро идома медиҳем. мақомоти тоҷикистонро то рафт камнаслу хурдҷуса шудани зоти говҳои маҳаллӣ нигарон кардааст. онҳо кӯшиш доранд борои бордоркунии сунъӣ аз ҳисоби говҳои русияву эрон шумораи чорвои ғӯшзотро бештар намоянд. сарви нозиру ҳоло бо ҷузъиёти ин мавзӯъ шуност. бухӯҳои элита гирифта гова мисол 1 сол 2 сол бордор мекунем. вақте ки бо ки гусалҳои худмон ғонажуние ки дорем дар инҷа мисол тайёр шудан ки мехоҳем ки буқа монем, пеш ая буқа мондан мисол бо буқа алиш мекунем. убайдулло сатторов барои он насли говҳояшро доим ба қабли тоза нигоҳ медорад ки як гӯшаи зиндагиаш аз пушти ҳамин чорво аст. говҳое ки вай нигоҳубин мекунад аз зоти маҳаллӣ фарқ дорад. нутфаҳои говҳои навъи миёнсиёҳи русиро ба таври сунъӣ ба говҳояш бордор карда ва инак чанд сол аст насли онҳоро парвариш мекунад. нутфа аз лаборатория гузаронда мисол оригиналша мегӯянд ки мақсад ҳамин гусала мисол 1 солаш чин 2 сола бояд шавад. мо рост гап кардем хеле хаята дута гирифтем. солҳои охир мақомоти тоҷикистон талош доранд бо шеваи бордоркунии сунъӣ шумори чорвои хушузотро зиёд кунанд. кишоварзон мегӯянд говҳои маҳаллӣ ки 80% он дар дасти сокинон аст, сол аз сол каммаҳсул ва сифати зотнокии онҳо паст мешавад. ин гусола ки ҳоло шумо мебинед ҳамагӣ 3 рӯз дорад ва ҳамин ҳоло ба ҳавои берун одат мекунад. ин навъи олмонӣ аст ва ба шакли бордоркунии сунъӣ таваллуд шудааст. вале ин гусолаҳо ки ҳоло 2 рӯза ва 5 рӯза ҳастанд, ба фарқ аз гусолаҳои маҳаллӣ дар қад ва ҳаҷму зоҳир воқеан аз гусолаҳои маҳаллӣ фарқи зиёд доранд. ба гуфтаи табибони бойтор, говҳое ки аз тариқи бордоркунии сунъӣ гусола таваллуд мекунанд, дар як марҳила ҳар як сармодагов аз 5 то 7 ҳазор литр шир медиҳад. модаргови мо маҳаллӣ буд. аз ҳамин гов хисоб меёнад та 8-10 литр шир мегирифтем. аз ҳозир бошад зотҳои яъне ҳозир изроилӣ яъне модаргово шумо дидестен, ҳама ин говҳои мо зотҳои изроилӣ мебошад. хисоб меёнад як рӯзу шабака рӯз 20-25 литр шир гирифта истодем. ин буқаи зотӣ ки бештар аз 1 тонна вазн дорад 6 сола аст ва дар ин хоҷагӣ барои бордоркунии табиӣ истифода мешавад. модари ин буқа ҳам аз нутфаҳои исроилӣ аст. дар як соли гузашта дар тоҷикистон аз роҳи бордоркунии сунъӣ беш аз 25 ҳазор сар гусолаи хушзот гирифта шудааст ки нисбати як соли пеш 1000 сар зиёд аст. мақомот мегӯянд, агар истифодаи ин усул саросарӣ шавад, кишвар метавонад мушкили аслӣ камбуди гӯшт ва маҳсулоти гӯштиро аз байн бубарад. аз чорводорӣ дар тоҷикистон ба афғонистонро меорем ки дар онҷо паррандаҳои хонагиву хушхон талаботи зиёд доранд. дар бозори молфурӯшии ин кишвар чаҳчаҳ ва ҷангидани навъҳои гуногуни паррандаҳо мардуми хушунадидаи афғонро барои муддате аз гирӯдори зиндагӣ дур мекунад. хурусу кап ва булбулу кабутар бо вуҷуди ғаму фишори ҳаррӯза сокинони Кобул ҳавсала доранд ки ба бозор бираванд ва барои таскини дили худ парранда интихоб кунанд. барои нафаре ин дилхушӣ аст, барои дигаре тиҷорат ва василаи рӯзгузаронӣ. дар миёни мардуми афғон хурусҷанг маъмул аст. барои ин беҳтарин хурусҳоро дар шимоли Афғонистон парвариш мекунанд ки миллион афғонӣ нарх дорад. дар баробари хурусҷанг афғонҳо ба капҷанг низ таваҷҷӯҳ доранд. 60 سال شده که برم من کاوکاز هستم. در کابل هم اول در خطاب نام دارم، در کل افغانستان کل دنیا مرا میشناسه. اساساً این پرنده ها را در کوه ها می‌دارند و سپس در شرایط خانه پرورش می‌کنند و مشق می‌دهند. ولی در بازار افغانستان نوع‌های نادر را نیز دیدن ممکن است که از کشورهای همسایه مثل ایران و پاکستان آورده شدند. سال گذشته تعداد چنین پرنده های خارجی همگی چند دانه بود. این محبوب ترین شغل کلکسیونران اصیل است. معمولا مردم در کنار پرنده های زیبا مشکل روزگار را فراموش می‌کنند. در پی حمله های پیوسته جنگجویان در افغانستان بیشتری ساکنان آسیبی روانی دیدند. تکلیف حساب دارم، برای من خود دکتر تصویه کرد که توی پرنده نگاه کن، در خانه یا در بام. من میال 40 تا 50 تا کفتر خودم در بام دارم. واقعا هم پرنده‌های خوشخوان درد آدم رو توبت میکنند، هرچند پرورشی آنها کاری آسان است. برنامه امروز ما پایان یافت و برنامه فردا خدا نگهدار.